боришоти борони пуршиддаде ки бегоҳии рӯзи гузашта санаи 2 апрел ба амал омад, асосан ба соҳаи кишоварзӣ зарар расонид. Давомнокии боришот беш аз 5 соатро ташкил дод, ки дар натиҷаи шиддати он сел фаромад. Бино ба маълумотҳои пешакӣ, танҳо дар деҳаи Учтепаи ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров наздики 70 гектар боғу тогзоро сел шустааст. Бар замми ин қисми аз роҳҳои нақлиётгарди байни маҳаллаҳо ва чанде аз хонаҳои истиқомативу таххонаи сокинони ноҳия низ аз борон зарар дидааст. ҷараёни бошиддати об аз кӯҳ ба маҳалли зисти сокинон фаромада боғу тогзор ва роҳҳоро аз сангрезаву лойоба пур кард. ҳоло барои бартараф кардани оқибати сел, кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо ҷалби як техника корбарӣ карда истоданд, то роҳҳои асосии мошингардро аз сангреза тоза намуда, ҷойҳои дар натиҷаи борон ба амал омадаро ҳамвор кунанд. барои пурра бартараф кардани оқибати сел ва хисороти он комиссияи махсус низ ташкил карда шуда, он пурра дар деҳаи Учтепа корбарӣ хоҳад кард. бино ба маълумоти муовини сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Самандарбек Очилов, ҳоло хисороти дар натиҷаи борони пуршиддат ба амал омада асосан дар самти кишоварзӣ буда, танҳо як ё ду хонаи истиқомативу таххона ва оғилхонаи сокинон зарар дидааст, аммо талафоти ҷонӣ ё худ ба ҳалокат расидани чорвои зинда ба қайд гирифта нашудааст. айни ҳол комиссия ташкил карда шуд ва он зараре ки ба қайд гирифта мешавад муайян карда шуда истодааст. он роҳҳои маҳаллие ки бо шағалу санг пурра таъмин шудагӣ корбарӣ рафта истодааст, дар муҳлати кӯтоҳ зарар муайян шуда бо маълумоти пешакӣ пешкаш карда мешавад. асосан самти кишоварзӣ ва роҳҳои байни маҳаллие ки аҳолӣ ҳаракат мекунанд зарар дидааст. дар асоси супориши муҳтарам раиси ноҳия техникаи хадамоти роҳ пурра корбарӣ карда истодааст, дар муҳлати кӯтоҳ бартараф карда мешавад. ин зан Ҳусниҷон Зиёбоева сокини деҳаи Сартӯқаи ҷамоати Ёва мебошад. мегӯяд ки дар Учтепа 2 гектар боғ, наздики 3 гектар замини гандум ва як оғилхонаву 3 чорвои калон дорад. баъди боришоти шаби гузашта боғашро пурра сангрезаву лойоба зер кардааст. 2 гектар майдони гандум бошад, пурра зери обу лой монд. мегӯяд ӯ оғилхонаи барои нигоҳубини чорво мавҷуд бударо низ об зер кард ва ҳоло гову гӯсола пурра дар оби лой истоданд. мо пахта каландам будем, айни ягона буд, пахта калан буд. Ҳама дуни пахта гирехтиму өсүни соиба дар мондиму эсинашо гузашта, мо ҳало гузашта натонистим. азига бо техника медарорам, ҷӯшак шуда тайёр мекунем. ҷойҳошро шудда? ҷойҳоро шуд. боришоти пуршиддати борон ва фаромадани сел дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд давоми чанд соли охир бори аввал ба қайд гирифта шуд. ҷараёни оби борон дар деҳаи Учтепа инчунин битончаҳои ду канори роҳро низ чаппа карда, симтёрҳои атрофи боғу тогзор иҳота кардаро ҳам пурра аз замин барканд. қариб дар аксари заминҳои корам ва боғҳои сокинон дар натиҷаи оби борон ҷойборҳои иловагӣ ба миён омадааст. ҳамчунин шиддати борон қисме аз хошоки барои чорво нигоҳдоштаи сокинонро аз таххона ба сари роҳ баровард. дар ҳамин ҳол аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд ба мо иттилоъ доданд ки боришоти борони сахт ва фаромадани сел бегоҳии рӯзи гузашта дар ҳамин шаҳру навоҳии вилоят ба қайд гирифта шуд. дар натиҷаи он асосан сокинони шаҳрҳои Хуҷанду Исфара ва ноҳияҳои Бобоҷон Ғафурову Ҷабборасулов зарар диданд. иттилоъ дода шуд ки дар микроноҳияи сеюми шаҳри Хуҷанд ва участкаҳои навбунёд роҳҳои маҳаллӣ ва якчанд таххонаҳо зери лойоба монданд. дар ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ, маҳаллаи Лангар низ наздики 300 метр ва дар маҳаллаи Хелсон бо дарозии 100 метр селроҳа бо қуму шағал пур шудааст. баъди хабардор гардидани навбатдории оперативии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд, маълумоти мазкур ба роҳбарияти раёсати кумита дар вилояти Суғд, аз он ҷумла ба сардори раёсат бевосита расонда шуд ва шахсан худи сардори раёсат аз мавзеъҳои осебдидаи микроноҳияи сеюми шаҳри Хуҷанд ва дигар ҳудудҳо дидан намуданд. маълум карда шуд ки
ба баъзе манзилҳои истиқоматӣ аз он ҷумла тахонаҳои استقامتی شهروندان، خواجگی‌های یاری‌رسان، انشاءات‌های یاری‌رسان و راه‌های محلی سیلاب وارد گردیده است. عین زمان از طرف خدمات‌های مدافع گردیدنی شهر و ناحیه‌های مذکور و دریاچه‌جویی با سرداران شعبه بخش‌های ریاست کمیته در ناحیه‌های مذکور عاید برطرف‌سازی حالت‌های زیرین کاربری شده ایستاده است و در نتیجه معین گردیدن معلومات‌های علاوه‌ای به تماشابینان تلویزیون و واسطه‌های اخباری عامه علاوه‌اً معلومات پیشنهاد کرده می‌شود. ҳамчунин иттилоъ дода шуд ки дар ҷамоати деҳоти гулхона, деҳаҳои маданият, селкан, тоҷикобод ва ҷамоати деҳоти деҳмой, деҳаи гулистони ноҳияи ҷаббор расулов ба тахонаҳои манзили истиқоматии сокинон селоба даромадааст. боришоти борон асосан ба иншооти ёрирасон ва роҳҳои маҳалливу боғи зардолу зарари ҷиддӣ расонид. ҳоло бартарафкунӣ дар деҳаҳои зарардида бо ҷалби кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва техникаҳо идома дорад. در دوامی امروز ریاست بخشوبو بخش‌های ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده مدافع گردیدنی ولایت سوق در ناحیه باوجان غفوروف، شهر اسفره، شهر خوجند و ناحیه جبار رسولوف دریاچه‌جویی با کمیسیون حالت‌های فوق‌العاده مقامات‌های اجرایی حکومت دولتی شهر و ناحیه‌های مذکور برای سفربر نمودن واسطه‌های ضروری از آن جمله تکنیک‌های مهندسی برای برطرف نمودن در دوام روز دریاچه‌جویی با مقامات‌های داخلدار حکومت‌های محلی چاره‌اندیشی می‌کنند. از агентии обуҳавошиносӣ ва маркази обуҳавосанҷии вилояти суғд субҳи имрӯз санаи 3 апрел тариқи суҳбати телефонӣ иттилоъ доданд ки боришоти борони пуршиддат шаби гузашта дар ҳамаи шаҳру навоҳии вилоят ва доманакӯҳҳо ба амал омада миқдори боришот бошад аз 2 то 7 миллиметрро ташкил дод. таъкид гардид ки оғози боридани борон дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо гуногун буда аз 2-3 то 5-6 соат идома кард. مرکز شهر خوجنده از ساعت 15 روز تا ساعت 18 بیگاه دوام کرد در ناحیه جبار رسولوف، ناحیه سپیتامین و ناحیه کانی بادام مقدار بارشات 7 میلیمتر رو تشکیل. بارشات پرشدت بود زیاده از 3 میلیمتر که بارشات پرشدت زند سیل میگوید. این 7 میلیمتر در بسیار جایها با سیل مبدل شده، سیل آمدگی. باد هوا از طرف جنوب هوای گرم و از طرف شمال هوای خنک وارد گشته. در این مورد باران‌های پرشدت و رعد و برق به عمل می‌آیند. бино ба иттилои обуҳавошиносон ҳавои номусоид ва боришоти борону ба амал омадани раъду барқ бо 3 рӯзи дигар яъне то санаи 5 апрел идома хоҳад кард. дар ин рӯзҳо ҳарорати ҳаво низ як баробар паст мешавад. яъне агар ҳарорати ҳаво имрӯзҳо то 22-24 дараҷа гарм шуда бошад, баъди боришот то 10-12 дараҷа паст хоҳад шуд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.